Новое радио. Новое радио. Новое радио. Все только начинается. Новое радио. Хотиррасон мешавам, барномаи шомгоҳи бетанаффус аст ва ин лаҳза чун ҳамешагӣ бо шумо ман Зарнигори Рустам ва чун ба шумо ваъда кардем, ки ин шумо меҳмони мо хоҳанд буд, яке аз санъаткорони бисёр соҳиби истеъдод, хушсадо дар санъати тоҷик Аброр Назаров. Воқеан айни замон дар меҳмонии радиои нав қарор доранд, ки ман шуморо ба студия хушомадед мегӯям. Хуш бошед. Салом алейкум. Спасибо за приглашение. Зинда бошед. Ман бисёр хушҳол ҳастам, ки имрӯз бо шумо ҳастам. Раҳмат ба таклифатон. Мо низ хеле шодем аз оне, ки шумо фурсат пайдо кардед ва ҳамин шомро қарор додед ҳамроҳи мо истиқбол гиред. Ва бояд гуфт, ки дар студияи мо айни замон Аброр танҳо нестанд, ҳамроҳи нафаре омаданд ва ман мехостам, ки шумо ин лаҳза ин нафарро, ки дар паҳлӯи мо ҳастанд, муаррифӣ мекардед. Фаррухҷон ҳамчун дӯстам, ҳамчун директорам мо ҳамкорӣ мекунем. Вот. Бисёр планҳо, бисёр проектҳо аз пеш дорем. Ин як ҳам фикри ман, ҳам як ҳам дили ман аст. Ҳам як дӯсти ҳамкори эҷодӣ, бале, бале, дӯсти ин як воқеӣ. Дӯсти воқеанӣ, як дӯсти рӯҳонии ман аст, ки он чизе ки ман дар дил дорам, он чизе ки дар фикраму дар зеҳнам дорам, Фаррух тез ӯро ба худ мегирад ва мо бо ҳам кор шуморо мекунем. Хуб дарк мекунанд. Бисёр. Хуб, Фаррух, шуморо хушомадед мегӯем. Раҳмат, раҳмат. Зинда бошед. Мо хурсандем, ки имрӯз меҳмони мо як нафар не, балки ду нафар ҳастанд ва ёдовар мешавам аз он рақами вайберии мо 55 00 55 955. То даме ки шумо саволҳои худро пешниҳод мекунед, ман мехостам саволи муқаррарии анъанавӣ худро ба меҳмони ин шомаи худ албатта пешниҳод созам, чун барнома барномаи шомгоҳӣ аст, яъне ки вақти шом оғоз меёбад ва ҳамагон чунин савол пешниҳод мекардем ба шумо низ. Хуб, Аброр, шоми шумо бо чӣ оғоз меёбад ва умуман шумо шом гуфта чиро мефаҳмед? Ин кадом лаҳза, кадом фурсат аст барои шумо? Ман ҳамеша ки дар студия ҳастам, ҳам рӯз, ҳам шом. Шом барои ман ин як сукути хуб аст, балки рӯзона кор бисёр аст, одам шуру медарояд, шуру, мағал, мағал, ғавғо бале. Бисёр аст. Аммо шом ин як соату нуқтаи ман аст, ки дар он ман худама ҳис мекунам хуб ва эҷодиётама пеш мебарам. Фикрҳои худро фикрҳоям, сарҷамъ мекунед. Бале, бале, ягон кас халар намерасонад, ягон кас занг намезанад, телефонҳо, вайбер, интернет ҳама куштагӣ ва мо бо Фаррухҷон кор мекунем. Ин шоми ман аст. Аҷоиб буд. Хуб, Аброр, мегуфтед, ки вақти шомгоҳон, ки шумо бештар дода мешавед барои офаридани як таронаи наве, як суруд ё оҳанг, гуфтед, ки дар ин фурсат махсусан телефонро хомӯш мекунед. Лекин то ҷое ки мо медонем ва мувофиқи далелҳои ба қайд гирифта шуда, махсусан аз соати, агар хато накунам, аз соати 19 оғоз мешавад фаъол будани тамоми иштирокчиёни шабакаҳои иҷтимоӣ, ки махсусан бисёри ҳунармандон ҳатто мунтазир мешаванд ҳамин вақту соатро барои як суруди худ ё акси худро дар саҳифаашон гузоштан, то ки, гӯем, лайки бештар гирад. Ва дар ин вақт шумо баръакс хомӯш мешавед. Ин чӣ гуна аст, ё ки шумо кам истифода мебаред аз шабакаҳои иҷтимоӣ? Асосан мо як каси дигар бо мо нест, ӯ Парвиз аст номаш. Акс, ҳама чизе ки дар саҳифаҳои мо пахш мешавад, ӯ мекунад. Мо ки бо Фаррухҷон ҳамун илҳом ки вақте ки мебояд, мо бояд илҳома сахт маҳкам қапем, ки напарад, парвоз накунад. Вақте ки мо мисол ушамон меравад ба соцсет ё бо ягон чиз, тамом. Илҳом мегурезад. Мегурезад. Барои ҳамин Парвизҷон, ӯ афсӯс камтар мариз аст, якчанд вақт бо мо нест, аммо ин кори ӯ аст, инам кори ӯ аст, яке аз корҳое ки ӯ ба худ гирифтааст ва бо мо аст. Хуб, ҷавоби хеле олӣ ва ман фикр кардам, ки ҳамаи корро шумо худ мекунед. Инҷо як паёмак аллакай ворид шудааст, мегӯянд, ки хоҳиш мекунем, агар имкон бошад, як се чор мисра бо садои зинда месароидед ва умуман шумо дар ҳаёт бештар зинда месароед ё ки аз фонограмма истифода мебаред? Ҳамин гуна саволро пешниҳод кардан шунавандаи мо бо ном Муҳаббат дар рақами Вайбер. Ҳатман зинда. Ҳатман зинда. Баъзе ҷо аст, ки уҷа, масалан, шароити зинда гуфтанам нест, суруд хондан. Имконият уҷа нест. Имконият нест. Дар он ҷо амма бо фонограмма. Аммо агар имконияташ бошад, барои ман хубтар аз зинда, барои ки ин ҳиссиётро ба мухлисону ба одамое, ки омаданд, зинда ба оно расондан хубтар аст, чем бо фонограмма, барои ки ту ҳис мекунӣ ва ё ҳиссиёти туро ҳис мекунанд, аз ин аловат мебаранд. Баъд ҳам рӯзашон, ҳам ҳамун дақиқае, ки бо шумо буданд, пур аз меҳру муҳаббат дохил мешаванд аз ин консерт ба хонаашон. Беҳтарин. Хуб, шунавандаи дар хати алоқа мешунавем. Алло. Салому алайкум, шом бахайр. Ассалому алайкум, шоми шумо бахайр бошад. Марҳамат, худро муаррифӣ. Зинда бошед, Сайфулло ҳастам. Сайфулло, мо шудем, ки ин лаҳза ба радиои Нав пайваст шудед ва мешунавем, шояд савол доштед ба ҳунарманд. Бале, зинда бошед. Воқеанам радиои Нав хелам радиои хуб аст, ба ман писанд омад. Албатта, суруду таронаҳои хелам ҷолиб дорад. Ва ба ин меҳмон як савол доштам. Албатта, ман ба бисёр сарояндаҳо ҳамин саволам метиҳам ва ба акаи Аброр низ чунин савол додани ҳастам, ки оё рондани мошина, яъне ки ронанда будана дӯст медоранд ва кадом тамғаи мошина худшон доранд? Зинда бошед. Саволи аҷоиб. Ба саволи шумо ҷавоби Аброрро мешунавем. Раҳмати калон, бисёр саволи хуб. Фикр кардам, ки дигар савол мешавад, аммо саволи хуб. 20 сол стажи мошинронӣ дорам, аммо мошин надорам. Ин чӣ хел аст, ки 20 сол собиқаи рондани мошинро доред, лекин нақлиёт надоред, ё ки он қадар таваҷҷӯҳ, ҳавас надоред ба доштани? Не, бисёр дорам таваҷҷӯҳ, ҳавас, аммо мошин надорам. Як аз як дӯстам пурсидам, гуфтанд: «Охи, мо фикр кардем, ту мошин дорӣ». Вай гуфт: «Ман дар зиндагиам велосипед надоштам». Это такой наш юмор памирский. Аҷоиб, бале. Хуб, инак дархосте, ки карда буданд, муҳаббат бо чор мисраи зинда сароидан. Шояд месароед ин дам? Бо ту будам як шабе танҳо ба танҳо то саҳар, бо ту будам як шабе дар боғи гулҳо то саҳар. Як шабе зуд аз ҳазору як шаб онҷо рӯзе шуд, ин дили девона бо васли ту бадомӯзӣ шуд. Хуб, аз фаъолияти ҳамҷоятон Фаррух бо Аброр чӣ гуфта метавонед? Ҳамчун як шахсият, ҳамчун нафари эҷодкор, чӣ гуна мебинед дӯсти худро дар паҳлӯятон? Аброрҷон бисёр дӯсти наздики ман аст. Ман бисёр эҷодиёти Аброрҷонро бисёр дӯст медорам, барое ки он чизое, ки ӯ эҷод мекунад, бисёр аз дил меравад. Ба фикри ман, ба мардуми мо бисёр наздик аст. Вақте ки чизе ки меофарад, аз дил бошад, ин бисёр ба дил меравад. Ба дил меравад, аммо роҳашро меёбад, ки ба дил. Хуб, гуфтед, ки ҳамин ном номи ширкат аст аз мо, яъне Беҳтарин. Ин чӣ гуна ширкат аст ё ки? Як Беҳтарин, ин як ширкат, ширкат гуфтанам бисёр барвақт аст. Ин як продакшн студия, ки асосан бо корҳои эҷодӣ, сабти тарона, сабти тарона, сабти кино, филм машғул аст. Машғул аст. Хуб, корҳои эҷодӣ. Ҳатто филм ҳам, яъне ки ба навор мегирад? Ба навор ман худам мегирам. Ба навор мегиред. Вобаста ба мусиқӣ, барои ба навор гирифтани филм шояд аллакай ягон нақша аст ё ки оғоз кардаед, ки ҳамҷоя ягон чизро вобаста ба мусиқӣ бошад, ба навор гиред? Ман чанд сол боз фикр кардаиста будам, ки дар кадом соҳа, дар кадом роҳ кино, жанр. Жанр да. Баъд вақте ки мо бо Аброрҷон шинос шудем, ман бо эҷодиёти Аброр наздик шудам, фаҳмидам, ба як фикр омадем, ки мо ҳамин филм дар бораи мусиқӣ таваллуд мекунем, ки меофарем. Меофарем. Ин клип ҳам нест, ин кинои художественный ҳам нест, ин як кино дар бораи торҳои зиндагӣ. Торҳои зиндагӣ. Номаш чунин аст? Strings of Fate, струны судьбы. Судьбоносные струны. Да. Аҷоиб, аҷоиб. Хуб, ин пурра бахшида мешавад, агар ки ман хато накунам, ба кор, фаъолият, эҷодиёти шумо, Аброр. Бале. Ба ғайр аз оне ки суруд меофаред, боз пешниҳоди филм ин чизест, ки шояд ба гузашти солҳо кӯҳна намешавад, пир намешавад ва ҳамеша тамошобини худро дорад, ки бо гузашти солҳо метавонад, ки муаррифгари як чеҳраи санъат бошад. Ман фикр мекунам, ки ҳар як санъаткор, он санъаткоре ки аз дилу ҷон, аз қалбаш ба ин санъат роҳ мезанад, балки санъат инам як роз аст, як рози тоза аст, рози Худо, рози зиндагӣ, рози ҳама чиз. Вақте ки воситаи баён. Бале, бале. Вақте ки дар ин филм, мисол, қиссаи ин ҷавоне, ки бо тораш, яъне бо гитараш, бо амин асбоби бо он мусиқиаш, асбобе ки зиндагиаш сар мешавад, зиндагиаш меравад, чӣ хел қийниро вай, мисол, аз сар мебарад, чӣ хел эҷод душвориҳоро паси мекунад, сар мекунад. Умуман зиндагиаш, вақте ки, мисол, мардум ина мебинад, мисол, уже мефаҳмад, ки ин кист. Тасаввурот аз пайдо рости мекунад. Ин кист. Албатта. На Аброр Назаров, ки, мисол, дар телевизору, дар суруду, дар клип, дар аммо ҳаёт чӣ дар гуна аст ҳаёт аслан? Чӣ гуна аст умуман. Ман чӣ хеле ки дар ҳаёт ҳастам, амун хел ман ҳастам дар ҳама чиз. Аммо ҳатто дар клипҳоям, мисол, баъзе одамон дар клипҳояшон мошинои бисёр вазмину чиз мегиранд, то ки ҳаёти шоҳонаро нишон медиҳад. Бале, аммо ман ку надорам мошин, ман медонам, ки ман бо таксӣ меравам, мебиём. Баъзанш дар клипам таксӣ аст, тамом. Ана мехелам дар яъне зиндагӣ. Ҳеҷ чизро сохта нишон додан намехоҳед. Не, не, ман не, аз не, ин не. дур меравам. Амон чизе ки дар фикрам аст, чизе ки дар олами ман аст, чизе ки дар суруди ман аст, чизе ки ман парвариш мекунам дар худам, амон чиз дар соҳаи клипам, дар зиндагиам, дар нишастанам, дар гап заданам, дар ҷаҳонбиниям, ҳамаш ҳамин аст. Баъд ҳамин филм як, ин як розест, ин як розест, ки ин як нуқтаи назари мо аст, ки ҳамроҳи Фаррух. Бале, ки мо бо Фаррух ҳаминро мехоҳем мисли як тифл ба дунё биёрем, ки мисол, одаме ки ба санъат қадам агар мезанад, бояд фаҳмиш камтар дошта бошад, ки ин чӣ хел аст, чист. Мисол, санъаткор бояд чӣ хел бошад ҳақиқатан, на ин ки ин ҷо як гап мезанад, дар саҳна як гап мезанад, дар зиндагӣ вообще дигар гап. Умуман аз ҷиҳати инсонӣ назар дар ҳатман, назар доред. Аз ҳама ҷиҳат. Хуб, воқеан фикрҳои хеле файласуфона. Ва аз Фаррух пурсиданем, чун аллакай оғоз шудааст, ҳамин филмро ба навор мегиред ва медонем, ки дар бораи ҳунарманд Аброр аст. Чӣ гуфта метавонед, филм умуман ҳамчун як шахсияти, ифодагари шахсияти ин санъаткор чӣ гуна аст? Шумо онро чӣ хел мебинед? Дар ин филм шахсияти Аброрро чӣ хел мебинед? Дар ин филм мо, ман шахсан, вақте ки баъзе оҳангое, ки ҳоли ҳеҷ кас гӯш накардагӣ буд, ман шунавидам, ман гуфтам: «Аброрҷон, биё ҳамин филма таваллуд кунем, биё филма офарем, ки дар бораи ҳамон композитсияое, ки ту офаридӣ, эҷод кардӣ». Дар бораи сурудҳо. Барое ки ҳар як оҳанг, ҳар як навозиш ин як эҳсоси ҳамон вақти зиндагӣ. Почему Fate Strings, судьбоносные струны, да? Барое ки ҳар як вақте ки ӯ дар зиндагӣ гузаронд, бо ҳар як оҳанг вобаста. Торҳои тақдирсоз. О, ана, торҳои тақдирсоз, беҳтарин. Вот так и ҳамин хел бо тоҷикӣ перевод мекунем. Номаш Мо бисёр торҳои фикр кардем. тақдирсоз гузоред, фикр мекунам. Торҳои тақдир, да. Дар Бисёр тоҷикӣ зебо аст. чунин аст аз фаҳмиши ман. Ва албатта, албатта, ба доираи ҳаводороне, ки ин чизро, ин навгониро аз шумо мунтазир мешаванд, фикр мекунам, хеле як чизи диданиам хоҳад буд. Дар ин кор албатта муваффақият. Ва ҳоло бошад, савол доштам ба Аброр, ки шумо бештар дар жанри поп ва рок месароед. Барои чӣ ҳамин жанр интихоби шумо гардидааст? Намедонам, ман ҳам дар поп ҳастам, ҳам дар фюжн ҳастам, ҳам дар этно ҳастам, ҳам дар рок ҳастам. Аммо дар Душанбе рок ҳеҷ кас гӯш намекунад. Кам. кам гӯш мекунанд. Ман фикр мекунам дар масса. Шояд ин ҳоло аз ҷиҳати маданӣ омода набудани, гӯем, аудитория ё шунавандаи ин намуди жанр бошад. Аз ин лиҳоз шояд. Не, не, ман он чизе ки ҳис мекунам, онро мехонам. Балки мардум уже ба ин ном додааст поп, аммо ин ман фикр намекунам, ки ин поп аст. Поп вай камтар дига аст. Дар поп қиссаи хубам нест, уҷо фақат ама чётко расчёт аст, формат, ин хел сухан, ин хел припев, ин хел куплет, ин хел соло, тамом, омин, Аллоҳ акбар. Рок вай ин як чизе аст, ки ин озодӣ аст. Рок ту гӯш намекунӣ, ки ба ту нигоҳ мекунад, ки намекунад, ту чанд пул мегирӣ, ту дар дунёи худ, гӯё ки вақти навохтан дар олами худ дигар. Парвоз аст, парвоз. Аммо инҷо пеш бисёр мо бисёр рок менавохтем бо падарам ва бо бисёр ҷавононе, ки инҷо буданд, аммо нестанд ҳозир он ҷавонон, барои ки рок инҷо нест, намекунанд гӯш. Кам кам ҷое аст, ки баъзе вақт мо бо Фаррухҷон мерем, гитора мегирем, камтар девонагарӣ мекунем, боз мебароем. Ну, кам аст. Инҷо бисёртар акнун ин хел санъат, формат музыка аст, ки бояд ӯ потребность дошта бошад. Бале, барои ҳамин. Хуб. Соаташ мебиёд. Мебиёд, конечно, аз мо. Бале, мо медонем, ки шумо дар якчанд намуди асбобҳои мусиқӣ навохта метавонед, Аброр ва Фаррух. Шумо чи, шумо ҳам навохта метавонед? Яъне ҳамин хел аз фаҳмиши ман. Фаррух бисёр хуб дар клавиш менавозад, бо клавиш, бале. Шудааст. Оянда мумкин мешунавед баъзе оҳангое, ки мо якҷоя эҷод кардаед. Вақте ки ҳамон илҳоми навохтан мегирад, шумо чӣ хел, танҳо дар дохили ҳамон студияи муайяни худ ҳамроҳ менавозед, месароед, ё ки умуман фарқе надорад, масалан, дар табиат, берун, дар пеши ягон ошёнаи баландошёна бино шояд шудааст, ҳамин хел ба худ дар ҳамин корҳо ба худ озодӣ дода метавонед, дар ҷое ки дили шумо мехоҳад, ки навозед? Бинавозед? Барои чӣ не? Ман ҳамин хел одамам, инам ҳамин хел одам. Ба ман фарқ нест, худ дар подземка ман илҳомам биёд, мебарорам гитарам. Масалан, шудааст ҳамин гуна ҳолатро аз ҳаёти худ гуфта метавонед? Дар куҷо буд, ғайриоддӣ буд, ки шумо ба навохтан сар кардед ва таваҷҷӯҳи ҳамагон ба ин ҷалб шуд, ба атрофи шумо давра заданд? Дар Москва, дар Черногория бисёр ин хел буд, бале. Омад илҳом, баровардам асбобамро, сар кардам хондан, дидам, ки мардум омад, дидам, ки онҳо хуш ҳастанд аз ин, бисёр хурсанд ҳастанд, хуш писандашон омад. Баъд як ҷоя бо онҳо девонагарӣ кардем. Дар Тоҷикистон чи, дар ин ҷо ҳам ҳамин гуна шудааст? Шудааст, бале. Навохтаед? Дар ёдам аст, як бор мо баъд аз тӯй баромадем. Ман ҳама вақт гитарам бо ман аст. Баъд дар пеши чойхонаи Роҳат мо тақрибан як соат ман суруд хондам. Баъд полис омад, ба ман гуфт: «Ту девона шудӣ?» Ман гуфтам: «Ман ки микай девона будам, ту нафаҳмидӣ?» Дар мусоҳибае мо мушоҳида кардем, шумо гуфта будед, ки дар хурдӣ, яъне дар кӯдакӣ, қаҳрамони кӯдакии шумо Брюс Ли буд. Ва барои чӣ махсусан Брюс Лиро қаҳрамони худ медонистед дар кӯдакӣ? Ва умуман дар кӯдакиятон шумо бачаи шух будеду чӣ хел? Бисёр бачаи шух будам. Чӣ хеле ки дар кӯдакӣ будам, ҳолоро ҳамон хел ҳастам. Мегӯянд, ки бо рафтани сину сол, калон шудан, яъне оромтар мешавад. Ман фикр мекунам. Яъне дар шумо лекин ҳоло ҳам мондааст ҳамин хел гуфтани? Ман фикри ман аст, ман фикр мекунам, ки одам бояд ҳама вақт хурд бошад. Вақте ки хурд аст, сахтии зиндагӣ осон мегузарад. Вақте ки калон мешӣ, барои чӣ ки ин ҳама чиз аст иллюзия. Тасаввуроти худи инсон. Барои чӣ ки вақте ки ман мебинам, як хело хона мебиён дӯстонам, газет мегиранд, мехонанд, серьёзный вид, ягон каса замечать намекунам, мисол. Хӯрок аст, биёр хӯрем, аҳа, телевизора гирон. А вақте ки ту хурд ҳастӣ, ба ту ҳама чиз аҷоиб аст, ба ту ҳама чи хуш аст, ту ҳама вақт ошиқ ҳастӣ, ошиқи хурдӣ, ошиқи рӯзи нав. Ҳама чизро донистан мехоҳӣ, кунҷков ҳастӣ. Бале, бале, барои ҳамин ман бисёртар хурдиро дӯст дорам ва ҳама вақт дар дилам хурд ҳастам. Хуб, барои чӣ қаҳрамони хурдии шумо Брюс Ли буд? Барои ҳамин бинияшро ҳам хел мекард, ман бисёр дӯст доштам. Мутаассифона, дар радио, шунавандагони азиз, инро ба шумо нишон дода наметавонем, вале ба ҳар ҳол ман медонам, ки қариб ҳамаи шумо иштироки бо иштироки Брюс Ли дидаед филмҳоро ва тасаввур мекунед, ки чӣ гуна аст ва барои чӣ чунин аст. Хуб, ҳамчунин пурсиданӣ ҳастем, ки дар интихоби матн, махсусан матн, оҳанг, ин аллакай фаҳмост, ки вақте шумо ягон чизро эҳсос кардед, мувофиқи хости дил оҳангро ба вуҷуд оварда метавонед. Матнро кӣ интихоб мекунад ё ки дар навиштани матн кӣ кӯмакрасон аст ба шумо? Баъзе вақт ҳам матнро, ҳам оҳангро худам месозам. Баъзе вақт мешавад, ки оҳангро месозам, матнро, масалан, ҳамин Матни мувофиқ ёфтан душвор аст. Матни мувофиқ ҳама вақт ҳамин ду мисраи аввалаша худаш пайдо мешавад. Баъд, мисол, қисса, ман қиссаи он матнро ҳама вақт дар чизам дорам, дар фикрам, мефаҳмам, тасаввурам. Ба Охуниёз, Варқа Охуниёз, яке аз бисёр нависандагони хуб, Сафо Али Назар, ино дӯстои ман ҳастанд, Алиакбар, як ду се шоир ман дорам, бо оно ман во мехӯрам, мегӯям: «Амак, ана ин хел қисса ман мебинам дар ҳамин суруд, ана ду мисраро ман эҷод кардам, ана кун аз ин ду мисра поён давомаш дар ихтиёраи шумо да, бале». Хуб, ҳама вақт ҳамон мисраое, ки барои шумо пешниҳод мекунанд, мувофиқат мекунанд бо оҳанг? Ҳама вақт, барои он ки оно маро медонанд, ман ки ҳастам ва чӣ мехоҳед. Бале, вақте ки одам туро медонад, ҳамаш хуб, ҳамаш баробар, ҳамаш ҷуфт мебиёяд. Як таронае, ки шумо офаридаед, «Айму дилсӯз», ҳамин тарона таърихи офарида шуданаш чӣ гуна буд ва дар ин бора мегуфтед? Ин таронаро ман ба зодрӯзи занам, Ҳамсаратон. Ҳамсарам, да, навиштам, барои ки ман бисёр душвор аст барои ман тӯҳфа интихоб кардан. Интихоб кардан бисёр душвор аст, ман намедонам. Ягон маротиба ман тӯҳфа интихоб кардаед ё ки дар зодрӯз ҳамсаратон метавонанд аз шумо танҳо таронаи нав мунтазир шаванд? Кардагиам, аммо ин тӯҳфа, фикр мекунам, аз ба фикри ман, аз ҳама тӯҳфаи хуб ин як суруд аст. Ин барои чӣ ки мол, вай мол имрӯз аст, кӯҳна намешавад, тағйир намеёбад, тарона якранг боқӣ мемонад. Ин мемонад то абад. Ин тӯҳфаи ман буд ба ӯ. Дар ҷашни зодрӯзӣ. Бале. Мегӯянд, ки як савол дорам. Мегуфтанд, ки то ҳол боре дурӯғ гуфтан дар зиндагӣ ё не? Албатта, дар ҷодаи ҳунарашон гуфтанӣ ҳастам, ки муваффақ бошед. Конечно, гуфтам, кам кам гуфтам. Кам кам гуфтед? Ҳама мегӯянд дурӯғ. Кам кам мегӯяд ё бисёр мегӯед? Не, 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 бисёр ин хислати хуб надорад. Ба фикри шумо, дурӯғ гуфтан дар кадом вақт ҷоиз аст? Мисол, ба модарат дурӯғ. Вақте ки касал ҳастӣ ва мега: «Касал ҳастӣ?» Меги: «Не». Душвор аст, лекин бояд ки дурӯғ гӯӣ. Ин дурӯғи ман аст. Ба манфиати кор аст. Ин дурӯғи ман аст, аммо он дурӯғе, ки мисол ба назар доранд беш одамо, не, ӯ ба ман дахл надорад. Савол ба меҳмони шумо: дар бораи оилашон каме мегуфтанд. Оиладор ҳастанд, соҳиби чанд фарзанд ва ғайраву ҳоказо. Воқеан, паёмак каме дурандароз аст, мо онро дар шакли кӯтоҳ пешниҳод кардем. Хуб, аз издивоҷи якум ман духтарча дорам, дуюм синф аст, зиндагӣ мекунад дар Америко. Алон ман озод ҳастам. Озод ҳастед, яъне шумо соҳиби як духтарча ҳастед? Бале. Аз чанд солагӣ дар саҳнаи калон, дар саҳнаи махсусан калони аллакай касбӣ баромад карданро оғоз намудед? Аз 20. Аз 20. Дар ёд доред, ин дар куҷо буд, бо кӣ буд, кай буд? Дар Москва буд, бо падарам. Ба дили шумо чӣ наздиктар аст бештар? Бештар чӣ наздик аст, ки эҳсоси худро ба он бароварда метавонед? Ин ҳамун суханҳои суруд ё ки худи оҳанги суруд ба шумо? Ҳардуяш вобаста аст ба ман, ҳам суруд, ҳам сухан. Ҳардуяш наздик аст. Ҳардуяш наздик аст, яке аз ҳамдигараш ҷудо намешавад карда. Ҳамдигарро пурра месозанд. Конечно, бале. Дар мусоҳибаи шумо гуфтаед, ки сайр, сайёҳат карданро умуман дӯст медоред. Воқеан, ин як воситаи беҳтарин аст барои нигоҳи худро ба зиндагӣ нав кардан, дар худ пайдо кардани фикрҳои нав, дӯстони нав. Дӯстони нав инчунин. Имрӯз шумо гуфта метавонед, дар куҷоҳо будед то ба имрӯз? Бисёр ҷои хуб ман будам. Бо падарам дар Ҳиндустон мо будем, дар Гоа, дар Керала будем, дар Дубай будем. Бисёр вақт ман дар Черногория почти як сол зистам. Нигоҳи мардум дар ҳар кишвар ҳар гуна аст ё чӣ хел аст нисбати мусиқӣ? Он мусиқӣ, ки аз дилат мебарояд, ӯ ба ҳама дило ҷур мебиёяд. Новобаста аз оне ки суханашро мефаҳманд ё намефаҳманд. Куҷое будам, бо забони худам суруд мехондам ва ҳама гӯш мекарданд, гӯш мекарданд, ҳаловат мебурданд. Хуб, инчунин мо огаҳӣ низ дорем, ки беш дар забонҳои русӣ, англисӣ, тоҷикӣ суруд месароед ва дар ҷое ҳам қайд кардаед, ки бештар бо забони англисӣ сароидани суруд ба шумо писанд аст. Махсусан барои чӣ бо забони англисӣ? Бо забони англисӣ ман фақат як суруд дорам. Ӯ сурудро ман, ба фикрам, агар иштибоҳ накунам, дар 17-солагиам навиштагӣ будам. Иҷроиши зинда, чор мисра аз суруди, ягон суруди худатон метавонед пешкаш созед ба шунаванда. Чор рақами охирашон 0058. Хаста набошед, ба шумо сабру тоқат ва мегӯем, ба шумост минбар, марҳамат. Ашки чашмот рехта рехта дар гиребонам, аз сиришки дидагонат сина бирёнам, дам дам якдаме бурдӣ ба шаҳри афсонаҳоям, дил бурдӣ дилам бо гармии ашкони чашмат. Ҷое қайд кардаед, ки орзу доред, ки дар Тоҷикистон консерти худро барпо намоед. Ин орзу амалӣ гардид ё ки дар нақша аст, ё ки чӣ гуна? Ин орзу дар нақша аст, албатта. Дар нақша аст. Бале. Ва дар ин соли зебои 2020 амалӣ мешавад ё чӣ хел? Иншолло, ин ҳама вобаста аст аз бисёр омилҳо вобаста аст. Аз финанс, бале. Аз, бале, имкониятҳои молиявӣ. Хуб, ана ҳамин имконияти молиявиро гуфтем, мо аз шумо пурсиданем: ба тӯйҳо низ даъват мешавед, меравед? Мешавам, бале, аммо ама чӣ хел гӯям ба шумо, дӯстонам, наздиконам. Танҳо ба доираи нафароне, ки худатон медонед. Бале. Ин сурудҳое, ки меред месароед, ба ҳайси туҳфа? Бале, барои ин ки сурудҳои ман ку тӯёна нестанд. Вақте ки туро таклиф мекунанд, ба ту мисол пайса медиҳанд, ту бояд онҳоро оҳанги шух бошад, оҳанги шух бошад, ки ба ё рақс кунанд, хурсандӣ кунанд. Ин хуб аст, барои ки ин тӯй аст. Сурудҳои мана мебинед, чӣ хеле аст, ашки чашмот. Не, не, бояд гуфт, ки сурудҳои шумо ин рози дил аст, ки на ҳар кас метавонад тавассути мусиқӣ, оҳанг ва матн ҳамин чизро иброз карда ба дили нафаре расонида бошад. Мехоҳед, ки дар оянда фарзандатон пайгирии касби шумо бошад? Не. Барои чӣ? Ин бисёр касби вазмину душвор аст. Хуб, ташаккури зиёд мегӯем барои оне, ки ин шом бо мо будед ва фурсати қимати худро дареғ надоштед ва радиои нав қадам ранҷа кардед. Инчунин ба Фаррухҷон, ки ҳамкори шумо ҳастанд дар ҷодаи санъат, шуморо ҳамеша дастгирӣ мекунанд. Ва нақшаҳои шумо ба ояндаи наздик чӣ гуна аст? Мухлисоне, ки шояд аз шумо як чизи ғайриоддиро мунтазир ҳастанд, марҳамат. Хуб, нақшаҳои мо, ки мана суруди нав эҷод кардам ва пешниҳод кардем имрӯз, мо бо ту будам як шабе, чорта суруди дигар ҳоло дар сабт аст. Боз мо ана клип бояд бо Фаррухҷон ба навор гирем, филм аст аз пеш. Хуб, бисёр планҳо бисёр ҳастанд, бисёр ҳастанд. Ташаккури зиёд мегӯем бори дигар барои оне, ки ин шом ҳамроҳи мо будед. Бори дигар хуш омадед мегӯем. Ба шумо ҳам раҳмат. Ташаккури зиёд, раҳмат. Ташаккури зиёд мегӯем ба меҳмонони олиқадр. Ва ман бошам, азизон, хотиррасон мешавам, ки фурсати барои барномаи мо низ ҷудо карда шуда ба охир мерасад. Давоми ин вақт бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам. Новое радио. Новое.